музокироти Тоҷикистону Чехия барои хариди ҳавопаймоҳои хурди мусофирбар. Пул аз куҷо? сарвазири Русия ба Тоҷикистон меояд. МАГАТЭ вуҷуди таҷҳизоти низомӣ дар нерӯгоҳҳои атомии Украинаро рад кард. 7 паҳлавони тоҷик барои қувваозмоyӣ ба Португалия мераванд. дар шаҳри Душанбе раҳбарияти ширкати Амниполи Чехия ҳолати техникии ҳавопаймоҳои хурдҳаҷми Л-410 UPV ва Л-410 NG ба мақомоти Тоҷикистон муаррифӣ кард. ба иттилои Вазорати нақлиёти Тоҷикистон, муаррифии ҳавопаймоҳои мазкур зимни мулоқоти вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим бо ноиби президенти ширкати Амниполи Чехия Жозеф Пига, ки ахиран дар Вазорати нақлиёти кишвар баргузор гардид, сурат гирифт. намояндагони ширкати Амнипол гуфтаанд, ки ҳавопаймоҳои чехӣ аз барои бехатарӣ дар сатҳи баланд қарор дошта, барои мусофиркашонӣ ва интиқоли бор дар қаламрави Тоҷикистон мусоид мебошанд. дар ҳамин ҳол муовини директори агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон Азим Набизода, ки дар ин мулоқот ҳузур дошт, омодагии агентиро барои идомаи гуфтушунид ва ҳамкории минбаъда бо ин ширкат иброз намудааст. гуфта мешавад, ин ҳавопаймоҳо ба ширкати марбути оилаи раисҷумҳур Somon Air харидорӣ хоҳад шуд. аввалин ҳавопаймохарии Somon Air соли 2011 иттифоқ афтод. он сол ҳукумат эълон кард саҳмияи нерӯгоҳи обии барқии Роғунро ба фурӯш гузоштааст ва маъракаи таблиғу фурӯши иҷбории он ҳатто дар бохчаҳои бачагонаву мактабҳо шурӯъ шуд. баъди фурӯхта шудани саҳмия ба маблағи баробар ба $186 миллион, ин маърака ҳамон гуна ки сар шуда буд, ногаҳон қатъ гашт. моҳи пас маълум шуд Somon Air ба ҳамин маблағ 2 ҳавопаймои Боинг харидааст. ёдовар мешавем, ки фаъолияти ширкати Амнипол дастрас намудани таҷҳизоти авиатсионӣ ва ҳавопаймоҳои хурдҳаҷми Л-410 UPV ва Л-410 NG барои парвозҳои маҳаллӣ мебошанд. сафири Тоҷикистон дар Москав бо муовини вазири умури хориҷии Русия масъалаи сафарӣ дар пеш истодаи сарвазири ин кишвар Михаил Мишустин ба Тоҷикистонро баррасӣ кардааст. ба иттилои сафорати Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, сарвазири Русия Михаил Мишустин дар аввали моҳи март ба Душанбе сафар хоҳад кард. тибқи иттилои манбаъ, масъалаи сафарӣ дар пеш истодаи сарвазири Русия ба Тоҷикистон ахиран дар Москав зимни мулоқоти сафири Тоҷикистон дар Русия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода бо муовини вазири корҳои хориҷии ин кишвар Михаил Галузин баррасӣ шуд. қайд карда шудааст, ки зимни мулоқот тарафҳо вазъ ва дурнамои равобити Тоҷикистону Русия дар бахшҳои мухталифро баррасӣ карданд. ҳамчунин тарафҳо дар ин мулоқот дар бораи ҳамкориҳои ду кишвар дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ табодули назар карданд. маврид ба зикр аст, ки Москву Душанбе шарикони стратегӣ буда, Русия солҳост, ки калонтарин шарики тиҷории Тоҷикистон боқӣ мондааст. оҷонсии байналмилалии энержии атомӣ баъди тафтиши худ эълон кард, ки дар нерӯгоҳҳои ҳастаии Украина таҷҳизоти низомие вуҷуд надорад. рафаэл Гросси, раиси идораи назорати ҳастаии Созмони Милали Муттаҳид, зимни суханронӣ дар назди вакилони парлумони Аврупо дар Брюссел иттиҳомоти навбатии Русияро дар бораи вуҷуди аслиҳаи низомӣ дар нерӯгоҳҳои атомии Украинаро рад карда гуфт, натиҷаҳои санҷишҳо нишон дод, ки даъвои Русия дар бораи вуҷуди аслиҳаи низомӣ дар нерӯгоҳҳои атомии Украина тасдиқи худро наёфт. гуфтанист, рӯзи 23 январ директори хадамоти истихбороти хориҷии Федератсияи Русия Сергей Наришкин гуфт, ки Украина гӯё аслиҳа ва лавозимоти ҷангии шарикони худро дар қаламрави нерӯгоҳҳои атомӣ нигаҳ медорад. мушовири раиси дастгоҳи раисҷумҳури Украин Михаил Падаляк гуфт, ки Украина ҳеҷ гоҳ дар қаламрави нерӯгоҳи атомӣ силоҳ нигаҳдорӣ накардааст. ӯ ёдовар шуд, ки нерӯгоҳҳои Русия нерӯгоҳи барқии атомии Запорожьеро ишғол карданд ва ҳоло дар он ҷо истилогарон ҳастанд. Падаляк гуфт, дурӯғпарокании русҳо барои сафед кардани иғвоҳояшон аст. ёдовар мешавем, ки аз моҳи январи соли ҷорӣ намояндагиҳои доимии МАГАТЭ дар ҳама нерӯгоҳҳои атомии Украина ба кор шурӯъ кардаанд.
федератсияи дзюдои тоҷикистон ба мусобиқаи гран-при Португалия 2023 ки рӯзҳои 27-29 январ дар Алмада баргузор мешавад, 7 варзишгар мефиристад. Дар нахустин мусобиқаи дзюдо дар соли 2023 580 варзишгар аз 83 кишвари ҷаҳон ширкат хоҳанд кард. Варзишгарон Обид Ҷебов дар вазни 66 кило, Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни 73 кило, Шодмон Ризоев 81 кило, Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 кило, Комроншоҳи Устопириён дар вазни 90 кило, Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни 90 кило ва Раҳмон Мансур дар вазни зиёда аз 100 кило дар ин мусобиқа Тоҷикистонро намояндагӣ хоҳанд кард. Ба иттилои Федератсияи дзюдои Тоҷикистон, дар ин мусобиқа тими миллии Тоҷикистонро мутахассиси ҷопонӣ Тамурат Тора ҳамроҳӣ мекунад. Дастаи мунтахаби кишвар аз 9 то 16 январ таҳти роҳбарии Маҳмадмурод Абдураҳмонов дар шаҳри Митерзили Австрия ба ин мусобиқа омодагӣ диданд. Ғолибони ҷойи аввал 30,000 евро, ғолибони ҷойи дуввум 2,000 евро ва барандагони ҷойи севум 1,000 евро бо медал мегиранд. Бояд гуфт ки соли гузашта дар Гран-при Португалия Комроншоҳи Устопириён соҳиби медали биринҷӣ шуда буд.